14 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҳазорчашмаи ноҳияи Деваштич маҷмаи хизматрасонии Маликаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити дар марказ фароҳам оварда шуда шинос гардида бо кормандони маҷмаи хизматрасонӣ суҳбати самимӣ анҷом доданд. дар коргоҳи нав зиёда аз 20 нафар занону духтарони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. иттилоъ дода шуд, ки иншооти нав дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва истиқболи сазовори 30-юмин солгарди иҷлосияи 16-умин Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Шарифҷон Раҳмонбердиев бунёд гардидааст. он аз ду ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи аввали маркази хизматрасонӣ сехи дӯзандагӣ ҷой дода шуда бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири дӯзандагӣ ва дигар лавозимотҳои зарурӣ таъмин гардидааст. дар коргоҳ мутобиқ ба меъёрҳои соҳаи буррандагиву дӯзандагӣ ҷиҳати омода намудани маҳсулоти хушсифати ватанӣ шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. тибқи маълумоти масъулин ҳар як сол коргоҳ имкон дорад ки бештар аз 10,000 маҷмӯи либосҳои ягонаи мактабӣ, корӣ ва барои бонувон номгӯи зиёди либосҳои миллиро бо сатҳу сифати баланд пешниҳод намояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои духти босифати либоси ягонаи мактабию корӣ пурра таъмин кардани бозор аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва коҳиш додани воридоти он аз хориҷи мамлакат ба масъулин дастуру супоришҳо доданд. дар ошёнаи дуюми маҷмаи хизматрасонии Малика тарабхона барои 100 ҷои нишаст бунёд гардида барои гузаронидани базму чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ мутобиқ аст. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кӯдакони аз оилаҳои камбизоат ва ятимон мулоқот намуда ба 100 кӯдаки ятим аз шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Айнӣ, Истаравшан ва Деваштич тӯҳфаҳои